ассалому алайкум кадбонони азиз. имрӯз таомеро пешниҳод мекунам ки хеле хушмазза ҳаст, камхарҷ ва зуд омода мешавад. дар сарфи ҳамагӣ 10 сомон метавон барои аҳли оила як ғизои хушмазза омода кард. барои мо лозим аст як завола, 2 дона пиёз, 2 қошуқ руби румӣ ва ним пиёла равған. заволаро тунук карда чоркунҷа мебурем ва дар хамири завола ман танҳо об, намак ва орд андохтам. пиёзро то тилоранг шуданаш бирён мекунем. агар хоҳиш дошта бошед қаламфури булғориам андозед ва дар деги дигар обро меҷӯшонем, руби румӣ илова мекунем ва 2-3 дақиқа таф медиҳем. ба оби ҷӯшомада истода 1 қошуқ намак илова мекунем ва баъдан нисфи туппаҳоро ба об меандозем, яъне ҳамагӣ 2 дақиқа меҷӯшонем ва туппаҳоро ба лалии калон мекашем. яъне яку якбора ҳамаи туппаҳоро дар об наандозед ва аз рӯяш зирбак бо кабутӣ ва чака ором медиҳем. ин тарафаш вобастагӣ ба хоҳиши шумо дорад. яъне қаламфурро дӯст медоред, сабзиҷотро дӯст медоред, ҳар чӣ ки дӯст медоред баъдан илова кунед мешавад. хуб, таоми камхарҷи мо омода шудааст. нӯшиҷонатон бод. ва акнун дар дег мо қисмати боқимондаи туппаҳоро меҷӯшонем ва ҳамин гуна онҳоро ҳам дар лаълии дигар кашида ором медиҳем. нӯшиҷон.